17 август дар дораи сафари корӣ аз сулҳгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хоруқ корхонаи истеҳсоли конструксияҳои металлиро ифтитоҳ намуданд. Иттилоъ дода шуд, ки корхонаи истеҳсоли тарҳҳои металлӣ, ки аз ҷониби роҳбарияти ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди Помир Энергосервис дар сохтмони хатҳои интиқоли баландшиддати нерӯи барқ дар ҳудуди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон фаъолияти назаррас дорад. Дар корхонаи истеҳсолии тарҳҳои металлӣ 30 нафар сокинони шаҳри Хоруқ бо ҷои кор ва маоши аз 2.5 то 3 ҳазор сомонӣ таъмин шуданд. Дар корхона мутахассисони кафшергар ва муҳандисони соҳибкасб ба кор ҷалб гардиданд, ки дилхоҳ фармоиши мизоҷонро метавонад дар фурсати кӯтоҳтарин ва бо сифати баланд омода созад. Дар ҳудуди корхонаи Помир Энергосервис 65 нафар сокинони шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо ҷои кор таъмин мебошанд. Дар дораи рушди саноат соли гузашта бо дастгирии ҳукумати маҳаллӣ тасмим гирифтем, ки як корхонаи истеҳсолиро бо 30 ҷойи корӣ бунёд кунем, ки имрӯз корхона ба фаъолият шурӯъ намуда зиёда аз 10 намуд маҳсулотро истеҳсол мекунад. ҳадафи мо соҳибкорон ин аст, ки дар рушди саноати миллӣ зиёдтар саҳм гузошта барои бозори миллиро аз маҳсулоти зарурӣ ва ҷойи корӣ таъмин намоем. мо хеле хурсанд мебошем, ки роҳбари давлат пешвои муаззами миллат аз корхонаи мо дида намуд, ки ин боиси рӯбаландии мо гардида имрӯз дар корхонаи истеҳсоли як қатор таҷҳизоте, ки дар бозори дохилӣ талабот ба онҳо зиёд аст, аз қабили сутунҳои оҳанин, хати барқи 0,4 ва 10 киловолт, сутунҳои равшанкунонии роҳҳо ва хиёбонҳо, панҷараҳои оҳанин ва дарҳои оҳанин ва дигар маҳсулоте, ки мардум ба онҳо ниёз дорад, дар корхона баромондем. ба пешвои муаззами миллат барои дастгирӣ дар соҳаи саноат сипос мегӯем ва мо мекӯшем, ки дар оянда фаъолияти корхонаро васеъ намуда ба ташкили ҷойҳои нави корӣ ва зиёд намудани маҳсулот машғул мешавем. корхона дар асоси нақша чорабиниҳо бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардид. Зимни шиносоӣ ба сардори давлат иттилоъ доданд, ки дар корхона 4 таҷҳизоти калонҳаҷми худкор ва 6 дастгоҳи хурди истеҳсолӣ аз ҷумҳурии мардуми Чин ворид ва васлу насб шуданд. дар корхонаи мазкур барои коркарди оҳан, барои коркарди тарҳҳо, яъне металлоконструксия, дастгоҳҳои замонавӣ, яъне муосир насб гардида буд, ки барои зиёда аз 30 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. барои дастгирии ҳаматарафаи соҳибкорон ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории хешро баён менамоем ва аз тарафи худ мин баъдам кӯшиш менамоем, ки иқтидори корхонаро зиёдтар гардонида сокинонро бо ҷои кори доимӣ ва масъулоти истеҳсоли худӣ таъмин менамоем. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои бунёди корхонаи истеҳсолӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ ба соҳибкори ватанӣ баҳои баланд доданд. дар корхонаи истеҳсоли конструксияҳои металлӣ, истеҳсоли қуттиҳои барқӣ, дарвозаҳои оҳанин, асбобҳои рӯзгор, сутунпояҳои чароғҳои равшанидиҳанда, таҷҳизот барои сутунпояҳои хатҳои интиқоли баландшиддати барқ ва садҳо номгӯи таҷҳизоти зарур, ки аз тахтаҳои оҳанин фармоиш дода мешавад, истеҳсол мегардад. дар ин корхонаи оҳансарой ба ҳайси муҳандис фаъолият дорам. сипоси худро ба соҳибкори созанда Амонуллоҳ Абдуллатиф мерасонам, ки чунин корхонаи муосири бунёд кардааст. мо ҷавонони шаҳри Хоруқ ба ҷои кор ва маоши хуб таъмин мебошем. корхона дар шафати роҳи автомгарди сатҳи байналмилалии Хоруқ Мурғоб Қулма қомат афрохтааст, ки яке аз иншооти саноатии шаҳри Хоруқи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба ҳисоб меравад. ҷумҳурии Тоҷикистон саноаткунонии босуръатро ҳамчун ҳадафи чорумии стратегии кишвар қабул намуд, ки он барои таъмин намудани устувории иқтисодиёт, ташкили ҷойҳои нави корӣ, баландбардоштани иқтидори содиротии мамлакат ва рақобатнокии он дар бозори ҷаҳонӣ заминаи мусоид мегузорад. дар заминаи эълон гардидани солҳои 2022-2026 ҳамчун солҳои рушди саноат бунёди 92 корхона дар ҳудуди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба нақша гирифта шуда, танҳо дар соли равон 20 коргоҳ корхонаи саноатӣ ба истифода дода мешаванд. танҳо дар шаҳри Хоруқ дар соли 2022 11 корхона ва коргоҳи нави саноатӣ сохта мавриди истифода қарор гирифт. дар намоишгоҳи мо чизе ки шумо мебинед ва ҷаноб Олӣ дар ҳамин таҷҳизоти мо таваҷҷӯҳи зиёд кард, яъне ин таҷҳизот офтобӣ аст, барои хӯрокпазӣ, барои ҷӯшондани об аст
و استوای محلی این چیز رو در همین کارخانه میسازند و با میزوجان یعنی پیشنهاد میکنند. حضور شما در وادی برتنگ همین از همین چیزا مردم خیلی زیاد استفاده میبرد و در آینده از این چیز بود زیادتر برای که قوه آفتاب زیادتر یعنی مردم میزوجان و قوه آفتاب توجه زیاد دارند و ما کوشش میکنیم که همین تجهیزات ها رو ما در همین کارخانه استحصال نماییم. در دوره جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در اساس نقشه حکومت مملکت ساختمان و برقرارسازی 22 کارخانه و کارگاه صنعتی در شهر خوروغ به نقشه گرفته شده تا به امروز 10 کارخانه نوی صنعتی در مرکز ولایت شهر خوروغ بنیاد شده است.